салому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиё хубай пеши ситора омадагӣ марҳамат киртои фасон намазникои хушро овардагӣ оз якта ба якташ мода нишон метим бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатора ҷои ситора ира бинен чӣ хушро чанд сом 400 сомон буд 350 400 сомон будай 350 сомон ҳозир пешниҳод шидагӣ билен расветкоша чиққа расветкои хушро марҳамат духтарако мана кабутуш ҳастай ана ваёш ҳастай дидин чихе фасон сериш ҳастай сабукаки фасон мана 350 сомон ай пеш хушрӯи бадан духтаро материалшам хучам мана бинед чандта расветкаи хушрӯ размеро чихела ино стандарт будай размераш тақрибан то ами 52 размер мешава дидин аҷоибот расветкаи хушрӯ бад анаи модел аста ино чанд сом ё 280 на духтаро я нишон тен 280 буд 250 шидагӣ фасони шабинен духтарако аҷоибот 250 сомон ин модели кирта ҳози мода шидагӣ ина ҳози дар анами намуд ранг глои пека диден беҳтарин модела омадаи духтарако дар ҷои ситора ҳатман биёед ва иглоша бубинен чихе хушрӯ духтаро беҳтарин гло марҳамат 250 сомон бо нархи дастрас дар ҷои ситора аллакай ҷои ситораро медонам ки ҳаматон шинохтагиен медонен духтаро ана иша бинен гарошак ҳамқа хушрӯай пеш иям размериш стандартай иям нархиш 250 сомона мана инам ҳами 250 да метиан ана баъдан ана ино бо арзон шидан дидени кардигано 350 сомон буд ҳозир 250 сомон абая сета расветкаи хушрӯ дора ҳозир ҳамаи расветкаоша нишон метем я нигоҳ кунед чихе расветкаи хушрӯ дора датана бо аҷоибот багатияй марҳамат 250 сомон да метонен харидорӣ кунен дар ҷои ситора баъд анаи кардигано чанд шиданиё 250 анаи моделош бошад 250 сомон шидиден фасон сета расветкаи хушрӯ кори дастӣ доранд бо мана биёен духтаро бо ай пешхитон бинен ҳамхе болопӯшои хушрӯ дар ҷои ситора пайдо мекунен ана баъдан бо ҳози ҳиҷобо ҳастаи ҳиҷоборам нишон метем ана духтаро намазникора бинен иққа хушрӯ ҳамаша барои шумо ситора овардай фасонишона бинен ҳамроҳи шарфҳошунай аҷоибот нархи ё чанд сомай 350 сомон буд ҳозир 250 сомон да метиан ира бинен охи духтарако фасони бадан бовар кунен хушрӯе ҳастам ки чандта расветка дора чанд расветкаи хушрӯ ина 250 сомон каседа дар корай биёен як бори дига такрор мекунем бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои ситора ина расветкоша даманикен бинен бо чихе хушрӯай ана баъд дувоикои фасон духтаро кардигану курта ира бинен аҷоибот хушрӯ и 350 сомон буд ҳозир 300 сомон пешниҳод шидагӣ 4 та расветкаи хушрӯ дора марҳамат ина бинен чиқа рангои фасон аҷоибот без размера на иноям размерашон стандартай духтарако ина ҳозир ҳамаи расветкаошуна хушрӯ када нишон метем бинен и бо дигар расветкаш хулас 4 расветка дора ба ҳазур биёен ай пеш бинен беҳад хушрӯ метоватанада 300 сомон да метиан ана баъд бо ҳаста инаи намуд курто куртои баҳорона касе ки омада наёфт ина бори навда омадан сабукакая чанд сомай ё 250 сомон ина куртора диден 250 сомон шидагӣ духтарако аз инам чандта гилай мана чанд гили фасонай марамат хоҳишмандо метавонед ки омада ай пеш чи аз ин двойкаҳо ё ин ки куртаҳо метавонед харидорӣ кунед ана баъд намазникои фасони дига ишам намазникай вайш капюшонаш ранги шарф мебанден 300 сомон будак 250 сомон шид мана капюшонша ранги сатр мебандед хушрӯ мебиёя мана 250 сомон расветкои фасон ҳамаш аҷоибот хушрӯай материалш ипека аҷоибот
ана ини вешилкарам нишон тен аз духтаро ай вешилкаш бо хушру када нишон метем бинен ина бинен аҷоиботай ҳамаи рангои фасон дора диден сафедчам ҳастай духтаракое ки сафеда нағз мебинам марҳамат биёен дар ҷои стора ана мин намуд намазникои хушру омадай 8 дарвозаи Корвон тарафи Тиллобозор 2 қатор баъд спортстил ҳастая спортстилои хушру дар ҷои стора духтаро пайдо мекунен нархш чандай 250 сомонай 200 сомонда мете ина киртоша боша 150 сомон кардан инҷада ҳам халаташ ҳаста ҳам кирташ ана иш моделиш хушру хеле гирендастонда и чанд сум шид и 300 сомон буд ҳозир 250 сомон шарфша бинед бо чихе фасонакай инҷада расветка дорада каташки намезанад аҷоибот хушру марҳамат ина бо тройкаш дорана ина духтарако тройка надиден 350 сомона 280 сомон штагай расветкои фасони бад дора диден аҷоибот хушру марҳамат биёен ҷои стора 8 дарвозаи Корвон тарафи Тиллобозор 2 қатор набинед ҳамин саршави 2 қаторда стораяй мана аз ин расветка бо омадай расветкара мепирсидам хушрувай расветкаш мана бинед качествашам нағзакай хулас стора бисёр чизоша арзон кардагиай ана иҷада диден кирто ина кирто 300 бидан 250 сомон шидан ана ин модело двойко арзон шидана 250 бидан 200 шидан ина ино 250 буд 200 сомони шидан ана двойкои боло боша чандан 150 шидан ина бинен духтаро двойкои фасон 150 сомон ишчи 250 шидан ина ин ангорко боша 250 сомон ишчи иё 150 инош боша двойко 150 шидан ана бад кожниё ҳаста кожниё чанд сумат иё 250 бидан иё ана иё 680 шидаган иёш 280 духтаро нигоҳ кунен двойка 180 сомон шид иёш 280 ина ин намудо боша 350 сом буд 280 сомон шид хеле боло пушам мепушен 350 бидан мана 250 сомони моделиш американка шидагай марҳамат ҳамаш хушру ана баъдан духтарако акция шидагай ина двойко ё чанд сум шидан 250 сомон буд ҳозир 150 сомон ина духтарако биёен ҷои стора ай пеш бинен бороша беҳад борои хушрура арзон кардагиай тамошобино касоне ки киртои лапша пирсидан марҳамат ҳам халаташ аст ҳам кирташ дар ҷои стора 130 сомона 130 сомон кардагиан ина киртои лапша биёин чандта расветкаяй баъдан распродажа ана ин модело боша 80 сомон шид инҷа чӣ киртае ки мебинен 80 сомонӣ марҳамат касе дар корай пеши стора биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор мана тарафи Тиллобозор 8 дарвоза 2 қатор саршави 2 қаторда стораяй на кирто ҳамаш 80 сомонӣ шидиден иҷа модел бисёра инамино ҳамаш распродажа духтарако шумо бо айпеш биёен ба ҳазур тамошо кунен интихоб кунен рақамашон ман мемонам дар рӯи экран доставка дора пирсенша бо пиратар бо маълумоти бештар аз хичон гирен бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад хайр саломат бошед.